ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бардро созаен хубен, саломатиётон хубаен, астренотон созае. Гӯш кинен ки дар ин авор чӣ астае. Дар ин авор бардро ана мирғи фурӯшӣ роӣ накардиян, не ки кавги фурӯшӣ роӣ кардагиян. Кавги ҷангия не ки дар ин видео гапш мезанам бардро. Мошин астае Toyota Camry 2 американка. Хонаҳои заминӣ бисёр роӣ кардагиян, ай шаҳри Душанбе, ай ноҳияи Рӯдакӣ ва дигар ҷоҳам роӣ кардагиян бардро. Замин астае дар Россия. Мошини 13000 астае ки мошини нахадуае. Квартираҳои арзонам дар ин видео бисёрай, фақат таксирамонен. Видеои моро бақазиқ то охирша тамошо кинед. Аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки квартира дора, мошин дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен ё хонаи заминӣ фара дора, чизе ки барои фурӯш боша, метавонед ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кинед. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Мисли ҳар вақта аддона лайкира ба ягон шлопки бизанен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. Рафтем ака. دوستان عزیز، پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزا پریوزکی ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن، ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشه و بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونه. تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن. نقش با مصلحت بردرو ایروی کیلو زویسید میکنه. شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مدا میفهمونه. کمپانی که بختیار و بهرام با کفالت و گارانتیش بارتونه میبره. به یگان تشویق دوستانی عزیز، نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر را بگیرین. دوستانی عزیزم، اکنون نوار سر میکنیم یا جدا یونباش کنیم. ویدیو ما را بقزیق تا آخری ویدیو را گوش کنین. مرا کاوگی فروشی در ناحیه عبدالرحمن جامی پیشتر کویبش. این کاوگ بردرو ایکهی حضرت خوجامستان ای. کاوگی جنگی ای. خیلی کاوگوی ترسانچک نیست. همی کاوگی جنگی و شکاری هم هسته میگه. نرینه بده. مقصد کی نرای. این کاو ایدیگه کاوگو خیلی فرق میکنه که نرشه 250 سامان میگه 1230 روبل میشیده. نمره تلفنش هست، زنگ بزنین حوزی کاوگا بخرین. ققر کده میشینه به خونه. دوستان عزیز، مگذاریم با اعلانی نوبتی. این ماشین دسامبر در ماشین بازاری خیلی ماشین تازه نمیوی. گوش کنین. تویوتا کمری 2 امریکانکا. سالی برآمدش 2009. سوزشوارش گاز بنزین کار میکنه. ابیوم موتورش 2.4 لیتر. کاروبکا автомат. حجت تانیروفکا 8 ماه دیگه داره بردروی عزیز. همه جای ماشین دا گارانتی میگه. مقصد ماشینی زورا گارانتی дода сай, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ нархша 115,000 сомон мега савдо мешава. рӯси қати ҳисоб китобаш кардем 580,000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, ҳозир зангиш бизанен. касе ки пула ҷамъ кардагиен. ана ака мегзарем ба хонаҳое ки шумо ждат доштен. бардорои азиз, срочни хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Миралӣ Маҳмадалӣ. 3 сотиқ заминда 5 дар хонаи хишрӯ кардагиай. хонаҳо чӣ хеле десен ремонт дора, овсует ҳаст, ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам, ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. гимназия ва мактаби сад ва ЖД вокзал наздик будай. нархша 750,000 сомон мега савдо мешава. срочни пулшон дар корай 4 миллион рубл мешидай. номерои поёнгиш да Анатолка WhatsApp дора, номерои бологиш ҳам кор мекуна. касе харидор бошен, зангиш бизанен. бардорои азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши бозори Балх да будай. 3 сотиқ заминда деэтажа хонаи фасон, обши 8 дар хона дора мега. ремонти хонаҳо бардоро хай коробка будай, овсует ҳаст, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем мега. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, қариби хонада мактаб, магазин, бозори Балх наздик будай. нархша 550,000 сомон мега. савдо мешава.
агар квартира дар шаҳри душанбе ҳам боша алиш мекадай 2 миллион 950 ҳазор рубл мешидай. харидорои аниқ зангиш бизанед, номерои поёнгиш WhatsApp дора. бардорои азизам мегзарем ба панҷум эълони имрӯза як дона лайки бепла ба ягон шлопки бизанен, касе меҳмонен подписатсия кунен. бардорои азиз, ин замине десен қарор дорад дар Россия, Рязанский област, Михайлов, улица Королевка. 15 сотиқ заминае бардоро, об светаш наздикае, ҳуҷҷатош 100%, барои хона кардан иҷозатнома дора. қариби заминда магазини пятёрочка бидай, кафе, заправка наздик бидай, нархша 500 ҳазор рубл мега. 15 сотиқ замин 500 ҳазор рубл. ягон мошин бошад дар Тоҷикистон, мисол алиш мекадай. Toyota Camry D американка SK солои 2010-2011 боша, хеле мошин дар Тоҷикистон боша, алиш мекадай. ин замин бардоро дар Россия нарша 500 ҳазор рубл мега, 15 сотиқ заминае. 90 ҳазор сомон мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. касе да мисол замин дар кораи ай Россия бардоро занг зада маълумоти бештара бигирен. оз бо камтар видео шароӣ кардагиай тамошо кунен. дӯстони азизам, агар шумо квартира ё хонаи заминӣ ё ягон мошин дошта бошен, метавонен ки дар имо WhatsApp, мисол дар тариқи имо WhatsApp дар мо равон кунен. мо барои харидоро рекламаш мекунем. номерои ма дар якум комментария закрепит кардагиам ва аввали видеода номерома мондагиам. чизе ки фурӯшӣ дошта бошен, дар ма роӣ кунен, мо барои харидоро рекламаи зуруш мекунем. далши видеора гӯш кунем. хонаоҷа инаҷа бо номи кӯча задагӣ буда, ина Королёвка. Най хоно ай босшан раҳай дальше бо меро. Короче ҷа сами дами раҳай лави раҳай да. Най мардакоз ленаботи адиди хоношона читар каде. Нав гаражшона бо. Най дальше хоно нав парада пятёрочка, най пишти ними дарахт да. Ай пишти дарахт 400 метр мерай. Короче намихели да, нормальный ҷо. Хай най бу мошини мара мехари, абура 100 см мошини мада. бардорои азиз, ана ай сабабе ки зур реклама мекунем, як мошини фурӯшӣ дар WhatsApp ма роӣ кардагиан. гӯш кунем ки чӣ хеле мошинае. Opel Astra F дар кузофи сидан, яъне ки Opel сидан будай, соли баромадаш 1992 солае. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, объём мотораш 1.6 литр, коробка механик, 4 баллони нав доштай, аккумулятор нав. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. нархша 13 ҳазор сомон мега, 70 ҳазор рубл мешидай. касе харидори аниқ боша ба занг занен, гуфтагиай занг бизанен. мошини зур айне ки бачаёча ховуд набара ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардорои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешнаш Қурғонтепа, ай касе намедона. як хонага дар дим этаж қарор дорад, 44 квадратни метрае. думои пешина хона ремонт доштае. соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ дар кӯчаи Мирзо Турсунзода, бинои 5 ошёна будай, дар дим этаж ҷойгир будай. нархша 175 ҳазор сомон мега, 175 ҳазор сомон, 930 ҳазор рубл мешидай. касе харидори аниқ бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, бисёр вақт навистем ки аз ноҳияи рӯдакӣ ягон квартира аз он шаваб монем. бардорои азиз, ина квартира фиши қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки Ленский район, як комната дар 7 этаж қарор дорад, 45 квадратни метрае. дом бардоро новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки квартира дар маркази ноҳия ҷойгирай, пеши бозори Ганҷда. ову барқаш доимӣ. дом 10 ошёна будай, квартира дар 7 ошёнаш қарор доштае. нархша 179 500 сомон мега, 940 ҳазор рубл мешидай. харидорои аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен.
бардурои азизами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор. Як хонага дар якум этаж қарор дорад 35 квадратни метрай. Дом бардуро навастройка будай, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира бардуро бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагие ки як комната дар якум этаж 35 квадрат шаҳри Исор. Нархша 160 000 сомон мега. арзон алиш мекадай. 830 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиза монда набошен, лайкҳоро неки фуромӯш накарда бошен. И квартира десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регара, касе намедона. Як хонага дар 8 этаж қарор дорад 42 квадратни метр, сеюм микрорайони шаҳри Турсунзода дабудай. Дом бардуро навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки срочно як комнатаи фурӯшӣ дар 8 этаж қарор дорад, сеюм микрорайониш дабудай. нархша 159 000 сомон мега. 820 000 рубл мешидай. гуфтагӣ нест хай арзон мекунем намекунем, касе харидор бошен занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, ана квартираи тоза. бардурои азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом, як хонага дар 4 этаж қарор дорад 53 квадратни метрай. дом бардуро навастройка будай, неки квартирара нав ремонт кардагиян. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагие ки сохтумони навай мега. нархиш 170 000 сомон мега, арзон мекадай. 900 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. бисёри бародаро нависта ки шаҳри бохтарам квартираи арзон монен. бардурои азиз, ина квартираи фурӯшӣ дукомната дар 5 этаж қарор дорад 50 квадратни метрай. дом бардуро навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки дом 6 этажа, хона дар 5 этаж қарор доштай. дар назди даво. нархша 165 000 сомон мега. дукомната шаҳри бохтар 165 000 сомон таргават мекадай. 870 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. яда гилбазми фасона мехонем, ба хайрихиш мекунем. саймумӣ навистае ки гилат гили тарай, трамомат нарай. хоб бону навистае ки гил дар болои пулай, лайк мемондагиам зурай. мансур навистае ки гил дар болои нишолло, хона мехарем аз душанбе иншолло. эне ками юмка ана як гилбазми зур навистае, нигоҳ кунед чӣ мега. навистае ки гила накам бареша, андак бик андеша, да ин нархи наво ҳеҷ кас соҳиби хона намеша. ҳа ана кӣ гуфт намешава? мешава. ҳамин дар канал подписатсия кардагӣ бошен, як рӯз не як рӯз хонаи маҳқули дилтона меёвен. боварӣ дорам да. ай душанбе ай қирған, ай мисол ай хуҷанд, ай ҳисор, ай ваҳдат, ай киҷое ки хона кофтеса бошен, ҳамин подписатсия кунен, зангулара дар бологиш монен, як рӯз не як рӯз хонаи маҳқули дилтона меёвен. чени сумтон, чанд қи сум ҷамъ кардагӣ ҳам хона иншолло ки меёвен. барои он бардуро як дона лайки бепила бижиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен ва касе ки то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. бардурои азиз, гапаи сӯс зиёд намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар киҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ягон гилбазми фасона агар битонен нависта, дар ҳамин видео бинависен. ман мехонам агар гилбазми фасон боша ки худам бихандам, ҳамура дар ҳамин комментария, дар ҳамин видео як кешава ҷош мекунем агар ҷо боша. хай бардурои азиз, рақами 5 аёто наброрен.